дар болои қабр пешоб карданд. салом дӯстон, хоҳишмандем видеоро то охир тамошо кунед ва барои пешрафти шабакаи мо ба шабака обуна шавед, то аз дигар видеоҳои мо огоҳ бошед. ду ҷавоне бо ҳам дӯст буданд ки яке аз онҳо як шабакаи иҷтимоие кушод ва дар он ҳамеша расми духтарҳоро мегузошт ва ҳар касе ки ба ӯ шабака обуна мешуд, ба ӯ як расми духтар равон мекард. ҳамин тавр обуначиёни ӯ ҳар рӯз зиёд мешуданд. ин дӯсташ мегуфт: эй дӯстам, ин кори ту хуб нест, ин корро накун. ӯ ба сухани дӯсташ гӯш намекард ва боз корашро давом медод ва аз ин кораш ҳам хушҳол буд. чанд муддате гузашт, ин ҷавон аз дунё гузашт. модараш хоб дид, ки дар сари қабри фарзандаш мардуми зиёде омада пешоб мекунанд. субҳ шуд, аз хобаш хеста, ба назди дӯсти фарзандаш омад. Гуфт: эй писарам, ту дӯсти писари ман будӣ, ба назди ягон домулло рафта савол бидеҳ, ки ман ин гуна хоб дидам. Он дӯсташ гуфт: модарҷон, ба назди домулло рафтан шарт нест, ман медонам сабабашро. Фарзанди ту ин гуна шабака дошт ва ҳамеша расми духтарҳоро дар он мегузошт. ин дӯсташ ба назди чандин шахсҳо рафт, то он шабакаро нобуд кунад, вале натавонист. ва то вақте ки он шабака аст, он ҷавон дар азоб аст. аз мукофоти амал ғофил мабош, гандум зи гандум бирӯяд, ҷав зи ҷав. ин буд қиссаи имрӯзаи мо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.